миллипӯшони футзали Тоҷикистон бозии дуюми дӯстонаи худро дар шаҳри Тошканд бо ҳамтоёнашон аз Ӯзбекистон доир намуданд. Дар ин нерӯсанҷӣ ҳам футзалистони тоҷик натиҷаи дилхоҳ ба даст оварда натавонистанд. Шарҳи пурраи мавзӯъ дар гузориш. дар маҷмӯаи варзишии бунёдкори шаҳри Тошканд мунтахаби футзали Тоҷикистон бозии дуюми дӯстонаи худро бо яккачини Ӯзбекистон доир намуд. Ин вохӯрӣ бо ҳисоби 4-2 ба нафъи мизбонон ба анҷом расид. Ҳисобро дар лаҳзаҳои аввали дидор футзалбози соҳибони майдон Акбар Усмонов боз намуд. Сипас бо гузашти чанде ин бозигар боз ба задани гол даст ёфт. То анҷоми қисми аввали вохӯрӣ футзалбози тоҷик Парвиз Раҳматов ду маротиба дарвозаи ҳарифонро рах накарда ҳисобро баробар намуд ва бо ҳамин ҳисоби мусови 2-2 дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар қисмати дуюми дидор мунтахаби Ӯзбекистон бо шарофати голизадаи Анасхон Раҳматов ба пеш баромад. голи охиринро бошад Даврон Чориев ба номаш сабт намуд. ёдовар мешавем ки як рӯз қабл аз ин вохӯрӣ яккачини футзали Тоҷикистон бозиашро бо Қирғизистон мусови 1-1 карда буд. ин бозиҳо як марҳилаи омодагӣ ба чемпионати Осиё ба футзал ба ҳисоб меравад ки баргузории ин мусобиқот аз 23 март то 3 апрели соли оянда дар назар аст.